ширкати тисел хизматрасонии наверо бо номи Тезнет пешниҳоди муштариён гардонид. Дар ин бора имрӯз директори генералии ширкати мазкур ба хабарнигорон иттилоъ дод. Соли 2020 Тезнет ба таври таҷрибавӣ дар шаҳрҳои Душанбеву Хуҷанд роҳандозӣ гардид. Натиҷааш низ аз ҷониби муштариён ба хубӣ пазируфта шудааст. Зарурати ба роҳ мондани иқдоми мазкурро масъулин дар талаботи бозор арзёбӣ намуданд. Аслан ин яъне талаботи бозор аст. Лекин дар дози талабот ҳамин қадар бисёр шудааст ва технологияи нав даромад ки ҳастанд, мисол шаҳрҳо талаб буртаранд, чунки дар он ҷо технологияи муосир зиёдтар аст, ҳам камера гӯед ва смарт холодильник, смарт телевизор, компютер. Аз ин лиҳоз яъне табиатан талабот дар шаҳрҳо ки аст, баъд оҳиста оҳиста мисол дар ноё гуфта шуд ки Тезнет интернети баландсуръати хонагӣ мебошад. Он тавассути технологияи ҷипон муассиртарин дастрасии нохилӣ ба интернет мебошад ки танҳо аз ҷониби ин ширкат дар ҷумҳурии Тоҷикистон истифода мешавад. Бо назардошти шаҳри Душанбе шумораи истифодабарандагони хизматрасонии мазкур зиёда аз 3500 мизоҷро дар бар гирифтааст. ин шабакаи Тезнет мақсад ози бо воситаи хати нурӣ то худи муштарӣ мақсад оварда расонда мешавад, ба хотире ки шабакаи нурӣ худаш мақсад сурате ки дар ӯ то бигӯем ки максималӣ расонда мешавад то 10 гигабит аст ба як муштарӣ. Ин дар мақсад бигирем ки дар худи назария ба ҳамин хотир дар ин ҷо ягон шабака гӯем ки ягон хел мақсад маҳдудият барои муштарӣ дар ҷо надорад. Дар марҳилаи аввал ширкат тасмим гирифтааст шаҳрҳои Хуҷанду Душанберо пурра бо интернети баландсуръати Тезнет таъмин намояд. Барои ин на камтар аз 1 сол вақт лозим меояд, таъкид карданд масъулин. Хабарнигорон низ вобаста ба бештар дастрас намудани мавҷи алоқаи мобиливу интернет ба ноҳияҳои дурдаст пешниҳоди хешро баён карданд. дар як маҳаллае ки агар алоқа бошад баъз стансия бошад, шароити рушди иқтисоди ҳамон маҳалла то 6 бор потенсиал дорад. яъне ки одамо аз ахбори дунё бартарӣ меёбанд. мисол гӯем масъалаи нархи бензин, курси валюта, мисол борашон куҷо рафт, куҷо омад, то шаҳр нарафта аллакай метавонад мисол ҳамон бора заказ кунад. аз ин лиҳоз потенсиали ҳамон маҳалла иқтисоди ҳамон маҳалла як 6 баробар мехезад. аз ин лиҳоз агар 1 сол 2 сол ҳамин як сайти иҷтимоӣ бошад, 3 сол пас ин як такони иқтисодӣ метиҳад, барои ширкат ҳам фоидаовар мешавад, лекин ҳатман барои он маҳалла фоидаовар аст, ҳатман ҳамина дида мебояд. соли равон аз таъсисёбии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Индиго Тоҷикистон 20 сол пур шуд. Ба ин муносибат ширкат лоиҳаҳои гуногуни иҷтимоиро ба роҳ мондааст. аз ҷумла сохтмони 3 майдончаи варзишӣ дар шаҳри Хуҷанду деҳаи Ворухи шаҳри Исфара, таъсиси мактаби рассомӣ дар шаҳри Хуҷанд ва ба монанди инҳо мебошад. гузориши Уғулои Раҷаб ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.